Ҷоизаи бозима ҳамин ака зад ба ду билет тарафи, яъне Ленобод. Куҷо буд ака? Мастшоҳ, мардуми Мастшоҳ. Шербача, як бор риск инамира бизан, хеле ҳай када ката када буга. 40 та мошин, шербачако, дута хона. Ира мегам бозӣ бардор. Дута билет, дута билет. Чанд сом дошта меша? 27 сомон. 27 сомон туришкади 570. Насибаш кана, шербачара, насибаш кана. Комментарий менависа, поделиться мекунад, лайкора мезанад. 50 нафар тонда як телефони подаркаи ҳамин бозӣ. Мошинаро супоридасем ина, бародари азиз. Дона ба дона мақсад имзо гирифтесиям мошинаро. Мошинаро ҳама мошин қабул кунем омадагиам. Ба 16 билет Кемри рақами 5 мешавад, рақами 5. Мошинча чӣ хел, акаҷон, мошинча? Мошинча бар дараҷаи улиша, ягон камбудӣ надорад. Зинда бошин, зинда бошин, акаҷон. Айноҳе айни, а? Зинда ай шумо ай. Ин акаҷон, насибтон кана, хай программаш ҳисоб кардагим, чотки ай. Бачаҳо чӣ гуфтанед? Бозӣ, бозӣ ҳақиқӣ, бозӣ бефиреб. Мана бозӣ кунем, лайк монем. Зинда бошин. Худо нигаҳбон, акаҷон, худо нигаҳбон.